дар меҳмонхонаи румии пойтахт ҷанбасти озмуни беҳтарин мухлиси соли 2024 доир гардид. Баргузории озмуни мазкур дар асоси дастуру супоришҳои протоколи мулоқоти раиси Маҷлиси миллӣ, Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустам Эмомалӣ бо ҷомеаи футболии кишвар роҳ андозӣ гардид. ғолибони озмун аз рӯи номинатсияҳои dastavӣ, инфиродӣ ва ҷоизаҳои махсус қадрдонӣ шуданд. ғолибонро комиссияи махсуси тартибдодаи Федератсияи футболи кишвар иборат аз мутахассисони федератсия ва журналистону шореҳони варзиш дар асоси бандҳои низомномаи озмун муайян карданд. фонди ҷоизавии озмуни беҳтарин мухлиси сол 100 000 сомониро ташкил медод. дар натиҷа аз рӯи номинатсияи гурӯҳӣ мақоми аввалро фан-клуби Паланги бошгоҳи Старавшан соҳиб шуд. аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон фан-клуби дастаи Старавшан бо 30 000 сомонӣ ҷоиза пули қадрдонӣ гардид. мақоми дуюмро фан-клуби Шерони Кулоби бошгоҳи Равшани шаҳри Кулоб молихеш кард. Федератсияи футболи мамлакат фан-клуби Равшанро бо 25 000 сомонӣ ҷоиза қадрдонӣ намуд. мақоми сеюмро бошад фан-клуби уқобони соҳили Сири бошгоҳи Хуҷанд дастхуд кард. мухлисони дастаи Хуҷанд бо 15 000 сомонӣ сарфароз шуданд. ҷоизаи махсуси Лигаи футболи Тоҷикистон ба фан-клуби Мардони Восеи бошгоҳи Ҳулбуг тақдим шуд. мухлисони дастаи Ҳулбуг соҳиби 5 000 сомонӣ шуданд. инчунин дар номинатсияҳои мухлиси инфиродӣ ва номинатсияҳои инфиродӣ тарғиби футбол ва фаъолони шабакаҳои иҷтимоӣ бо 3 000 сомонӣ қадрдонӣ гардиданд. қобили қайд аст ки мақсади баргузории озмуни мухлиси беҳтарини сол ин ҷалби ҳарчи бештари мухлисону ҳаводорон ба варзишгоҳҳо ва оммавӣ намудани рақами яки варзиши сайёра дар сартосари ҷумҳурӣ мебошад. мо бо ҳамроҳи мухлисони шаҳри Саравшан кӯшиш кардем, новобаста аз он ки дар якин круг ки дар варзишгоҳи мо бозӣ набуд, мо ҳаракат кардем, мухлисонро ҷалб кардем. дар ҳар ҷое набуд, мо рафтем, мо фан-клубе дорем, ҳама якҷоя дастгирӣ карда дар шаҳри Кӯлоб, дар шаҳри Хуҷанд, дар Рега, дар ҳама ҷо рафтан дар ин натиҷа расидем. дар шабакаи иҷтимоӣ фаъолам ва имрӯз миннатдории худро ба Лигаи футболи Тоҷикистон ва Федератсияи футбол расонданиам ки қадрдонӣ карданд. ин ҷоиза боз як рӯҳияи баландтар бахшид ба ман ва ман ҳаракат мекунам ки боз бисёртар ширкат варзам. асосан маро аз рӯи саҳифаи инстаграмам мешиносанд ва ман ҳаракат мекунам ки саҳифаи инстаграмро боз пештар барам ва футболи тоҷикро боз бисёртар барои на танҳо халқи Тоҷикистон ва дигар халқҳо низ муаррифӣ намоям.